вақте ки ман аввалин бор компютерро ба даст гирифтам, аввал бозӣ мекардам. Баъд оҳиста оҳиста ба программирование сар кардем. Иерархия буд, теги буд. бо муаллимам ба ман ёд дода буд ки чӣ хел HTML ба дар омада мешавад. мо рафтем ба машварати тиббию педагогӣ ва мо мегӯянд машварати тиббию педагогӣ рӯйхат метиҳад ба мактаб. Мумкин аст ё не? Ва ба кадом барнома ӯро фаро гирифтанд? Ва мутахассис гуфт: Дилшод, секунҷаи нишон де. Ва Дилшод танҳо аз оғози ҳамин мутахассис аллакай тарсон шуд ва секунҷаи нишон надод. Бисёр хуб медонист секунҷаро. ва гуфт ки не Дилшод қаҳрмонии ақлонӣ дорад ва вақте ки ба мактаб фаро мегирад, як барномае бояд ки ба ӯ мутобиқ гардонида шуда бошад. роҳбари мактаб барои Дилшод ин як шахси бузург буд. Ба шахси бузург гуфт ки Дилшод, чӣ гуфт? Гуфтам ки ман розӣ. Ман розӣ, биё ба мактаб гуфт. Ва гуфт хулосаи машваратро аҳамият надиҳ. Мо ба барномаи умумия қабул мекунем, баъд мебинем чӣ мешавад. барои ман мушкил аст ки вақте ки ман аз кӯча ба берун аз кӯча ба дарун медаромам, ба баромадан мушкил аст. дастрасӣ ба берун аз хона, дастрасӣ ба бинои бисёрошиёна на танҳо барои фарзанди ман муҳим аст, балки нафароне ки нафақахӯр ҳастанд, кӯдаконе ки аз синни 3 сола поён ҳастанд, нобино ҳастанд, ношунаво ҳастанд, умуман ҷомеаи мо тамоман тайёр нест. Апаҷон, агар ки миқдори нафақаи ман аз ҳамин вобаста бошад, ман ба шумо ягон сомон наметиҳам. Нависед аз ҳама камаш. Ва якум нафақае ки мо гирифтем синни соли 9 солагист ва мумкин ман каме нотуғрӣ ҳисоб кардам, лекин 80 чанд сом буд. орзу дорам ки ҳамтиҳонам ҳамеша дар барам бошанд, барои он ки танҳоиро ҳис накунам.